Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Ҳама кас хуш омада. Аллоҳи меҳрубон шуморо нигаҳбон бошад. Тамоми конкурсмекарагиҳо конкурсҳошон дуруғ, мошенникӣ ва одамое ки шумо дар конкурс бозӣ мекунед, пули ёфтагӣ шумо ба мошенникӣ омадагӣ, шумо ягонтан меҳнати нармане ки кор карда нестед ва пуле ки бо роҳи ҳаром мебиёд, бо роҳи ҳаром буромада мерава. Одаме ки дасти худаш кати меҳнат мекуна, вай одама пулаш ҳалолай ва дар як раи нағз сарф мекуна. Анаки ман гуфтам ки ду каса ду конкурс боза конкурсуш нормальне. Ҳозир ман точно мегум чӣ хеле гуфтагим. Ҳозир наклейкаи видеоро як бародар гуфтам, як обложкаи видео тайёр куд. Ай беғази ду конкурс дигар ҳамаш мошенника. Ана ҳамин ду конкурс ман мегуфтагира кадомед ки соображениятон зурай дар комментария нависед. Ман камтар меистам, ман камтар интизор мешавам шумо нависед ки кадом конкурсҳое ки ман гуфтастам шумо фикри худтон нависед. Баъд ман суҳбата давом медиҳам. фикротон навистен шуден, даки баъде ки фикротон навистен, фикротонро удалид накунед ва агар ҳамин авор дар шумо маъқул боша монед лайк, агар маъқул набоша метавонед дизлайк монед. ягон бо ақуратам нависед ки гуноҳи ман кам шуд. Якум конкурсе ки ман мегӯм агар ҳамун одам дар пулро кунед шумо мебиред и падару модаратонай. дуюмуш боша, дуюмуш ягон апа хоҳар кам бизоат дошта бошед, даъвай рӯй кунед. шумо ҳамин ду конкурса мебиред. шумо чӣ мебиред? шумо савоб мегиред ва апаву хоҳари шумо дар бадани мардум намегарда. агар ки шумо ягон дастгириш кунед, хонаи ҳамсоя ортеву шакарте гуфта намераза ёкара, леки шумо савоба мегиред. инаи конкурсое ки шумо пул мепартоед, ба билета ждан мекунед, баъд мебиред ба гуфти худтона ки баъд занг мезанед ки ака мо да приза надод. ин конкурсҳо ҳама дуруғ е. единствен ду конкурс ҳалолай мегӯм. ду конкурсе ки 100% ман гарантия метавам ки шумо мебиред и падар модаратонда пул рӯӣ карданай ва ягон апа хоҳартонда ягон бародаратонда дастгирии молӣ карданай. дигар ҳама конкурсҳош дуруғ е. ҳозир видео ояндада инами баъди ҳамин ҳозир як видео дига мешавад барои кола таҷик. агар касе ки ҳамн видеоро диданӣ бошед зангуларо гирон кунед. видео мебура. ҳозир ман як камтар бишинам, як видеои чумоски караги ҳамн видео шаяд назорат кунам, ба видео мекунам. обод сарбаланд бошед. салому алайкум бародарон, муҳоҷири Тоҷикистон. агар касида билет дар кор бошад, ака Фахриддин муроҷиат кунед. дар таги видео телефон номери ҳаста, занг занед, пурсед. мо билет гирифтем, якта билета вип гирифтем. билет абсолютно бипул. мо хуҷанд ба парида истем. хуҷанд ҳамин бачаҳо 50% одам ака Фахриддин билет гирифтааги. билет арзон аҳамма ва каса ҳамин акаи Фахриддин. мана марҳамат муроҷиат кунед. номер телефони дар таги экран. салому алайкум, акай Фахриддин. мо аэропорт рафтестем. иншаллоҳ худо хоҳад мегзарем. салому алайкум, акай Фахриддин. инамонда соҳ саломат гузаштем. раҳмат барои билеттон. ташаккури зиёд. ина акай Фахриддин. ҳама гузаштем. худо ба шукр. зал ожиданияда. мана ҳама ҳамиҷа шидагӣ жда дорем. ҳама нағз, ҳама соз. раҳмати калон барои дастгиритон, барои билет.
худо баракатон тия.